дилхоҳ ҳодисаи роҳу нақлиётӣ дар натиҷаи риоя нагаштани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сарчашма мегирад. дар шоҳрои айнии Панҷакент бо суръати баланд идора намудани воситаи нақлиёт ва таъмин карда натавонистани бехатарӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Деолаборо ба садама бо оқибати марг мувоҷеҳ кард. вазъи ногувори садаманоки масъулини бозрасии давлатии автомобилиро водор менамояд, ки корҳои тарғиботиро пурзур ва дар баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъсиррасонӣ намоянд. мутаассифона қоида вайронкуниҳо такрор ва мо боз шоҳиди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг мегардем. Масалан, санаи 23 апрели соли ҷорӣ тахминан соатҳои 10:40 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Деолабо Солиев Парвиз Ашурбоевич, соли таваллудаш 1973, истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент, ҳангоми ҳаракат дар километри 86-уми шоҳрои айнии Панҷакент аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муайян-кардашуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба муқобили самти ҳаракати роҳ баромада савораи Харароба Шарван Холмуродов Нормурод, соли таваллудаш 1947, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакентро, ки бо Хараробааш дар як самт ҳаракат мекард, пахш намудааст. дар натиҷа савораи Харароба аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонии бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат мерасад. дар минтақаи Суғд ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки пиёдагардон, аз ҷумла ноболиғонро бозрасии давлатии автомобилӣ ташвишовар мегӯяд, зеро дар давраи сипаригаштаи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 12 адад садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки ноболиғон ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари он як нафар ба ҳалокат расида, 12 тани дигар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. аз ҳисоби умумии садамаҳо 4 ҳодиса бо иштироки хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба вазъи ба амал омада баҳри пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ дар доираи амалиёти пиёдагард, масъулини бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд бо роҳбарони муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд вохӯрӣ намуданд. дар баробари дигар мавзӯъҳои дар камолоти наврасон манфиатдор барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани омӯзиши қоидаи ҳаракат дар роҳ таъкид рафт, зеро донистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва риояи чораҳои бехатарӣ барои пешгирӣ аз садамаҳои нақлиётӣ мусоидат карда метавонад.